салом алейкум дӯстони азиз. тамоми шахсоне ки маро тамошо кардистен, и пешниҳоди ма махсусан барои мардуми ғарибай, бародару хоҳару апои ғариб. Кадоме ки Россия мебиёяд, вай бояд ки давоми 2 моҳда вақте ки ягон ҷода кор медирояд, ҳамун трудовой договориша бояд ки дар база данни МВД уведомление монад. Ва ҳамин чиза мешавад ки через госуслуга, мисол ай кор ҷавоб ногирифта нарафта МВД, хутон ҳамун чиза через госуслуга бумонед. Ва ҳамин чиза бисёри бародару хоҳаро наметавонанд, намефаҳманд. Ва барои ҳамин ман якта видеоурок тайёр кардагиам. Шумо метавонед ки ҳамин видеоурока мисол дастрас карда ҳамин трудовой договори хутона дар қайд монен, дар уведомление монен через госуслуга ва штобе ки кортон пеш бирава, патентон насӯзад. Агар ҳамин коре ки шумо накардед, давоми 2 моҳда патенти шумо месӯзад, зигарет мешава ва шумо маҷбуред ки айса бо Тоҷикистон рафта биёед. Барои ҳамин тамоми одамое ки мехоҳанд мисол ҳамин корро карда хушон самостоятельно на, метавонед дар WhatsApp ки рақамое ки ман мондагим, ҳамин WhatsApp нависед, муроҷиат кунед ва ҳамин видеоурока дастрас кунед. Пулакияй, лекин нархаш қимат нестай. Чема ёе ки мисол расход мекунед, мерен миёин, мисол вақттон сар мегиред, бо рӯзи коритон минус мешава. Ин чиза мисол худтон самостоятельно гирифта кунед, осонтартон меғалтад. Барои ҳамин марҳамат, метавонед ки дар WhatsApp нависед, видеоурока дастрас кунед ва трудовой договортона дар база данни МВД дар уведомление монед ва коротона пеш баред. Худо нигаҳбонтон.